ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 9 ноябри соли 2025 навори хонаҳо ва квартираҳо кардем ки ба таби дили шумо бошад. пеш аз даромадан ба навор шояд ки боваритон наома бошад бардор азиз, дар ҳақиқат чунин сотиқ, чунин хона ҳаст. наомагиё меҳмонҳо дар канали мо ҳатман лайк ва обуна шудана фаромӯш накунед ва барои реклама кардани хонаҳои худ ёки мошин бошад, квартира, техникаҳо, умуман чӣ намуди маҳсулот бошад бардор, барои савдо кардан метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумост. хуб, қисса кӯтоҳ мақсад олӣ дӯстон, мегзарем ба эълони аввал. хонаи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат дар дачаҳои тангаӣ қарор дорад. бинед, ҳуҷраҳош сета аст, се ҳуҷра дорад, 7 сотиқ замин дорад. садфоиза омода нест ки шумо дарро биёин даромада зиндаги кунед. Не бардор, баъд аз харидорӣ кардан боз маблағ сарфа мешавад. 7 сотиқ замин дорад, се ҳуҷра дорад, дар дачаҳои тангаӣ аст. дар Ваҳдат 280,000 сомонӣ нарх кардан. рақамҳои 30 10 55 80 марҳамат занг бизанед. хона дар дачаҳои тангаӣ аз роҳи ромид 4 километр разница фарқ мекунад. яъне боз бардоро дар боқии сотиқи заминш худтон агар одкориам кунед мешавад. ба дуюм эълон мегзарем. ҳамон хонае ки бардоро пеш аз даромада дидем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз дар ҷамоати Ҷумъа Назар, деҳаи Айвоҷ, 8 ҳуҷра дорад, 35 сотиқ замин дорад. бача нарха мегӯям, хоҳишмандам, лайка биза бардор, айти 250,000 сомонӣ нарх, 8 ҳуҷрага 35 сотиқ. ире бинед, охи шумо агар бардорои азиз ози бигумтон меҳнатдӯст боша, агар ки корам хеле бихӯрен, яна ҷая чорво карда мешавад. чорво мекунем бардоро, мирғ мекунем, ҳамин чизе ки мақсад барои ҳамин ҳаёт. асос зиндагӣ хуб бигзара, ҳамдигар фаҳмем. рақамҳои якамона мегумтон срочно бигирен, зангш бизанен 931 54 74 54. хона дар ҷои хуб аст. деҳаи Айвоҷ қарор дорад. иборат аз 8 ҳуҷра. 4таш таъмир дорад, 4та дигаш таъмираш миёна аст. сеюм эълон мегзарем мардорҷуно. зиқ нашава, эълонҳо зиёд ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод назди обхонаи боло меган, назди бозори Калон. ба ин бозори Калон наздик аст, яъне ҳамин хона 3 ҳуҷра дорад, 6 сотиқ замин дорад. бардоро фақат лайк 185,000 сомонӣ нарх дорад, 3 ҳуҷрага 6 сотиқ. рақамҳои 38 27 97 97 марҳамат сарошна занг бизанед. боқи маълумотро аз худи яка хоҳишмандам пирсон шавед. дигар чӣ хизмат кунем шарои нар? хонаҳои арзон дар каналҳои мо вомехӯрад бисёртар. чорум эълон мегзарем. боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав будааст, дар пушти мактаби Островский меган, пушти мактаби Островский. 2 ҳуҷра дорад, 3 сотиқи замин дорад. нархаш боша бардор азиз 220,000 сомонӣ. бача ҳамин хонаҳое ки квадратшон кам аст, яъне ки сотиқошон кам аст, чикор мекунад азшон харидорӣ карда? ина марҳамат 220,000 дукомнатага, чун ремонти зебои замонавӣ дорад, бо таъмири хуб, ҳама шароитори зарурият дорад. дар наздикиш ана мактабам аст, мағоза аст, маҳаллаи ором. дар паси мактаби Островский қарор дорад ҳамин хона. маълумоти бештар тавассути WhatsApp дӯстон метавонед ки бо дастрас кунед. панҷум эълон мегзарем бардоро. эълони панҷум мегзарем.
ака бинешар бачо белайк намешава. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Лахш, деҳаи Сафедорак. чӣ мегӯянд номи пешинаш бошад? Қашқатерак мегӯянд. 4 ҳуҷра дорад, 20 сотиқи замин дорад. аколи бестен 20 сотиқи замин дорад. рақамои 900 99 86. нархша мегӯм бардоро ҳатман лайка бизанед. 250 000 сомонӣ нарх. 4 ҳуҷра 20 сотиқ. И боғаби, и роғаби бардорҷон. И каткуд, и боварка. Агар ҳамид аз меваҳои ширин бо худтон истифода мекунед. масъалаи ҳуҷҷат бошад 100% пурра омода аст. дар ҷои хубай, қулай, 4 километр дур аз маркази ҳамин ноҳияи Лахш. яъне кам разница дорад. шашм эълон мегзарем. хуб, боз як хонаи фурӯши дигар дар ваҳдат дар деҳаи Чаманзор. номи пештараш Гургхӯрда. Гургхӯрда ин номи пешинааш аст. бародари азиз, анаки 3 комната дорава, 6 сотиқи замин дорад. бо плюс и 225 000 сомонӣ нарх дорад. чикор кунем ина бу? рақамҳои 907 71 16 94 марамат занг бизанед. тавсифша мегӯмтон. хона иборат аз 3 ҳуҷра, калидор, ошхона ҳам дорад. як ҳуҷраш бетаъмир аст, як комнаташ бетаъмир. таги хона боз подвал дорад. ҳаммон ва ҳуҷҷатхонаи берунӣ дорад. заминиш бошад 6 сотиқ. ҳуҷҷатҳо пурра омода кардагай фурӯши фаврӣ, яъне срош набояд бифурӯшем мегӯям. ҳафтум эълон мегзарем бардори азиз ва подписчикони муҳтарам. квартира хоҳиш кардаи на марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 2 ҳуҷра дорад, 52 метри квадратӣ. дар ҳамин Хуҷанда дар 28 микрорайонаш ҳамин квартира қарор дорад. айни ҳол дом бошад доми 4 ошонаага. хиди хона бошад дар 3 ошона, 52 метри квадратӣ, 2 ҳуҷраага 405 000 сомонӣ. 28 микрорайон мардуро обод аст. аз ҳамин сабаб аз нуқтаҳои худ вобаста дорад нарх навоҳои хона. нав таъмир шудааст бардоро. хона дар маҳаллаи 28. маҳалла ва микрорайон ҳарш яке бардоро. 2 ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхонаш ҷудо аст. термекс дора плюс и отопление неки надора гуфтамтон. срочно мефурӯшам мега хаки зуртон бара саат аму тарафта квартира дар кортон боша марамат занг бизанед. 8 эълон мегзарем бардори азиз ва подписчикои муҳтарам. боз як квартираи як ҳуҷраага ки дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад, ки дар ошонаи 5-маш аст. айни ҳол ана 42 метри квадратӣ бо нархи 280 000 сомонӣ аки гуфта истодаанд. неки бо занг бизанем бо арзон мекунам бардоро насиб бошад. рақамҳои 117 10 0003 марҳамат занг бизанед. нав таъмир аст, таъмир шуда. тавсифоташ бардоро дар бинои нав, яъне ки дар новостройка. ҳайи ай новостройка шумо мегӯед акаҷон ё дударҷон гимон то ҳадди имкон бардоро вақти шумо хуш шава мо ҳам як зиндагӣ мана бинем. ҳамон ҳуҷҷатхона дорад, отопление дорад. боқи маълумотро ахиди ака метавонед ки бупурсон шавед. эълони наҳам мегзарем бардоро. эълони наҳам мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомик қарор дорад. кӯчаи Саъдӣ меган. аки бинед кӯчаи Саъдӣ меган. ҳамин ду сурат доштааст мондем. ана 2 ҳуҷра дар ошонаи дуюм 41 метри квадратӣ. 41 метри квадратӣ. рақамҳои 902 22 24 12. нарха мегум лайкора бизанед. 197 000 сомонӣ. бача хеле нарх наво дар канали мо бисёртар вохӯрда истодааст. айни ҳол хона дар ҳолати хуб қарор дорад. бад нест. ҳаммом ҷудо, ҳоҷатхонаш ҷудо. ака отопление надорад, срочно бояд фурӯш мега. сумки дар кор шид бардоро хонара савдо намемонад. 10 эълон мегзарем. боз бениҳоят квартираи хуб, квартираи зебо дар шаҳри Бустон, дар Чкаловский, дар маҳаллаи Нави Квартал. чунин маҳалла аст. маҳаллаи
нави квартал, шаҳри Бустон. Агар нафаҳмед, Чкаловск. 2 ҳуҷра дорад дар ошонаи дуюм 34 метри квадратӣ. Бо чунин нархҳо, бо чунин 2 ҳуҷрага, бардор азиз, агар шумо тариқи кредит ҳам дошта бошен ё ки умуман квартира қабул кунен, дар кадом нуқтае набошад, бениҳоят мардуми зиёд дар WhatsApp ман айсонесан, ака квартира бошад, илтимос квартира доштагии одамо, квартира мешинондагии шахсҳо дар WhatsApp ман нависен. рақамҳои 927 74 55 99 бад ба фикрам занг бизанен, соҳибхонаи мака. эълони дигари бовар кагар аҳамият надодум. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, аниқтараш квартираи коробкагии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар маҳаллаи Красномайский, дар маҳаллаи Красномайский 2 ҳуҷрага аст, 64 метри квадратӣ дорад, квадраташ ништи 1. доми 9 ошёнага ва ҳамин квартира бошад, бародаро, худаш дар 9 ошёна. ҳолати ремонташ коробка. даромада зиндагӣ кардан наметавонед. айни ҳол баъд аз харидорӣ кардан боз маблағ сарфа мешавад. исоса бо таби дилтон худтон ремонт мекунед. рақамҳои 885 55 02 19 маромад занг бизанед. бинои навсохт аст, качествоаш ба шумо аллакай маълум шид. хайки дигар боқи маълумотро айқидака пурсен, хоҳишманд ҳастам бардоро. эълони 12 мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. айни ҳол агар нафаҳмен, дар комментария фикри ақидатон бинависед бардоро. 2 ҳуҷра дорад, 55 метри квадратӣ дорад, дар ошонаи ҳафтум айни ҳол қарор дорад. рақамҳои 938 84 охириш 47 ҳамин номерои акамон аст бардоро. бинои навсохт, берун баровардани сар, чунин манзараи зебо намоён мешавад бардор азиз. хулоси гап, корҳои монтажи барқш кардагиаш, сантехникиш кардагиаш, шпаклёвкаш кардагиаш, стяжкаш бардоро иҷро кардагиаш бо маслиҳати хуб муфассал тариқи WhatsApp занг мизанен. 315 000 сомонӣ нарх дорад. бардоро наворҳо агар ба шумо мақбул бошад, хоҳишманд лайкҳоро бизанен, фақат дар канал подписатсия кунен, хоҳишмандам. хонаҳо бошад, квартираҳо бошад, молу маҳсулот техникаҳо бошад, барои реклама кардан, барои зуд савдо дар канали мо TikTok, YouTube, яъне ки рекламаш мекунем бардоро. ба шумо ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман бадед наворо тамошо карден. ман аз ин миннатдор. то наворои оянда худованд ёру мададгортон бошад. дастгириро фаромӯш накунед. паноҳтон ба худо дӯстон.